ассалому алайкум дӯстони азиз умедвор астам ки хуб ҳастед чанд рӯзшу дар офис набудем рости омадам ки якчанд борҳои нав оварданд хостем ки як аксия пешки шумо гардонем телефонҳои 64 гбайт памиат апчаткаи палес дорад батаршбатариаш 50а00 милампрчас нархаш бошад яъне бо онами ачк беспроно навушник якчанд функсия дорад на дар инҷо ин ака гирифтанд навушник мемонед н навушникҳои бесправднори 9500 рубл касоне ки агар танҳо ин телефонро гирифта мебошанд и телефон 7а00 рубл 64 гбат памат бениҳоят телефончаи хуб аст мо барои чи аз ин телефон зиёд овардем чун дар ин ҷо авиакаса дорем ҳоло ҳар рӯз мардум билет харидашоданд яне сезони тоҷикистон рафтан сар шуд акао занг мезананд билет мехӯранд бисрошн медаа ки мо телефон мефурӯшем телефонои арзон мепурсанд дар ино шд грнкард пур кардатодем ар рӯз чанд нафарданоебнд кар пурекунандва мегӯяндкияон телефоно барои падарка озим телефон арназаин соб мо як парти хел каон ардемдадасетогирифтадзаф ианаакам на iphone ipфoнeҳои xr наушник телефон хулоса мо дар ipфoneҳоам аксия кардагӣ ҳастем ки касоне ки iphoneҳои xr дар корпуси 1с про ё инки дар корпуси 14 про мехӯранд нархаш 28500 рбл буд аз таминрисоир карда аксия дар болояш як наушники бестпровадно падарка мемонем 2700 рубл یعنی شما در 27 هزار روبل میتونید که هم چنین تلفن هم نوشنی گرید از این تلفن ها یک استوریا کرده بودیم که علاقه تمام شدن همگی دو تا بود که علاقه یک تاش رو فروختیم این هم علاقه زکاس شده گی است بورهای نو چنین آیفون اومده است ای است برای کسانی که تلفن ها لازم باشد مرحمت به با این رقم ها زنگ زنید دستافکا با تمامی تریتوری مسکو کوریر میبرد а ба дигар шаҳру пасселкои россия тариқи почта бе пул равон мекунем касоне ки мехоҳандки ба тоҷикистонранд тӯҳфа равон кунанд телефонҳои падариш нибаранд какраз 64 гбайт биноя телефончаи хуб аст метавонед ки харидорӣ кунед худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад хайр